барон ва абдурозик дигар бо ҳам нестанд. абдурозик баронро кидат кард ва сару садоҳои дигар дар бораи қатъи ҳамкорӣ ин ду репсаро ва блогерони тоҷик ахиран посухи қатъиро пайдо кард. бегоҳии санаи 17 ноябри соли равон беҳрӯз шариф яъне барон бо нашри якнавор эълон кард ки абдурозик дигар бо ӯ нест ва ҳамкории онҳо ба анҷом расид. абдурозик пас аз гирифтани раводиди тиллоӣ чандест ки дар дубай қарор дорад. ӯ ахиран тасмим гирифт ки кори муштарак бо баронро қатъ кунад. вобаста ба ин ҳодиса кормандони телевизиони Simo ба зодгоҳи абдурозик деҳаи ғиждарваи ҷамоати деҳотӣ шин рафта бо падари ӯ ҳамсӯҳбат шуданд. номам сабри қул, падарам номашон Шариф Мурод. мо деҳқон будим, падарам деҳқон будам. ман ҳамин замино ба тамоку мекоштам, бештар тамоку вай буд. ман ин атрофо ба ягон боғ, ягон чи набуд. мо фақат ба ҳамин чӣ гӯям, ҳамин меҳнат қати ҳамин ҷоя обод кардем. ҳамин ҳозир боғ шудагӣ. хай ҳамин хел бо 11 фарзанд будем, 11 писар. падарам ҳоли зинда ҳастанд, дар ҳаёт ҳастанд, 94 сола. 11 писара ман ҳамин хел калон кардам. мо ягон кори бадӣ накардагим, дуздӣ накардагим, ягон чӣ кор, фақат ҳамин зиндагӣ. хай ман оиладор шудам. писари калониам ҳозир дар хизмат, Муҳаммад Расул. дуюмаш Абдурозик, ин ҳам Муҳаммад Розиқу, барое ки касалӣ шуд номаша дигар кардем. ман сумдор будам, пулдор будам. вақте ки пул алӣ шуд, ман 2 миллион сомон, 2 миллион рубля колхоз ба бурда алиш кара, ягон тин нагирифтам. вақте ки Абдурозик шуд, рости гап соло дидид ки чӣ хел буд. пул наёфтем ки мо табобат кунем Абдурозик. хай ҳамин хел калон шуд, бо балниса чарх занонда. Абдурозик витаминҳои ҳар хела гирифта харида хунам, марди корӣ кара калон кардем. як вақт хай Абдурозик синфҳои ҳамин нуҳум будагиш ба соли ҳозир 2017 2018 2019 аз ҳамин саркар Абдурозик аз майдагиш сурудхонӣ ба буд. дар мактаб мерафт, дар ҳамин вақтҳои чорабинӣ сурудхонӣ мекард. вақтҳои мисол 1 январ, 7 ноябр, ҳамеша ҳамин хела дар мактаб фаъолият дошт. баъд аз ин Абдурозик ҳамин бародарзодим дар шаҳри Москав мехонад. номаш Муборакшо. дар Instagram партов. баъд аз ин ки Абдурозик дар Instagram партов, душанбе кофта омадан ман надодам ростига. баъд аз ин клиникаи шаҳри Хуҷанд ба номи ҳозир ҳамин клиникаи шаҳри Хуҷанд номи ҳамин вақт ба ёдам буромад, Луқмони Ҳаким. ба номи Луқмони Ҳаким ба ман занг заданд, гуфтанд Абдурозик биёред ташхис мекунем ки чӣ хел ягон саломатиш чӣ хел аст. ман гирифта Абдурозик ба шаҳри Хуҷанд бурдам, клиника ташхис кардам. гуфтанд ки Абдурозик ягон касалӣ надорад. мо фақат барои ҳамин қадаш дароз шуданаш аз давлатҳои хориҷа мефаҳмем кани
ҳамкорӣ мекунем ки не ҳамин қадаш дароз мешавад ё на. ба номи далер як врач ки ту ба абдурозиқа гуфт бисёр одами нағз аст гуфт барои қати беҳрӯз мон ҳамкорӣ кунад. мана ҷиғ зада бурда ҳамунҷа ба вай кардан шилос кардан. баъд аз ин беҳрӯз ба шаҳри панчакент омад. дар чойхонаи зарафшон мо шиштем. ман гуфтам беҳрӯзиён абдурозиқа мебарем гуфтам. ман гуфтам ин абдурозиқа бурдам ба ягон чи шартнома мекунӣ гуфтам ки бурдам ба абдурозиқ. мана ҳозир да ваё буромадагӣ гуфтам ютуба буромадагӣ буд инстаграмова буромадагӣ буд. якта савол додам гуфтам ҳамин 1 миллион просмотр чанд сомон мешавад? $200 гуфт 1 миллион просмотр $200 мешавад. гуфтам бародар агар ин хел бошад шартномаи мо ҳамин ки 50% ту гир. гуфтам 50% ба мо де. گفت که اکا من با پول در کار نیگفت من یا بای بچه هم گفت من پرست اینه یک دستگیری میکنم. گرفتند خیر رفتند من هم خیر 1 سال فعالیت کردم. خیر عبدالرزاق همین کدومش سلفی کند 500 سم 1000 سم تیاد با مو مفرسوندن. راستی گپ دیگه نیکه این پولی یوتیوب یگون چی ندیدیم. اومدن در رسانه ها گفتند که عبدالرزاق مهمانخانه خارجی میسازد الکی ساخته استاده است. گپای دروغ گفتم. امسال اومدگی بود من گفتم بهروزیان چی بگفتم تو همین گپای دروغ در ویا عبدالرزاق این خیلی فرمودی که گپای دروغ گفت که مهمانخانه نصفش ساختم و نصف دیگرش موند. برای چی همین خیلی گفتم و گفت که اکا گفت از شهر نمیخریدم اتیامت گفت این خونه تا مهمانخانه کن. من گفتم این شرایط این خیلی مهمانخانگی ندارد اینجا با آب آورده نمیشود. مهمانخانه باید حموم داشتنش در کار، انا توالت داشتنش در کار، آب قطعی باشد که از خارجه بیاید اگر در اینجا خوب رو خیزد گفتم. پر رفتن خیلی عربستان رفتن اومدن بر من 90,000 سوم پول دادم. بهروز داد 90,000 سومون گفت اکا گفت زمین خر خونه ساز گفت. انا هر رفتم یک سوتق زمین $4,000 شهر با. عبدالرزاق جان گفتم من هر روز زنگ میزند پدر زمین گرفتید این زنک عرب مهمان شده به خانه ما میبیاید. من گفتم با کدوم پول گیرم؟ یک سوتق زمین $4,000. من چخیل زمین گیرم گفتم. با همین خیل دیگرش نمیدونم راستیگم اینا همونجا با همین بینشون چی شده است اینا من نمیفهمم. اینا عبدالرزاق پرسیدن در کار از خود بهروز پرسیدن در کار. عبدالرزاق چقدر مال ملک دارد؟ این خیلی کردگی. عبدالرزاق یگان چی ندارد برادر. عبدالرزاق مال ملک خودش در اینستاگرام برآمده گفت اکا گفت شما این قبودید این قشودید نی که من همو افتان موندم. 3 سال پیش اکای بهروز کی میشناخت؟ 3 سال پیش اکای بهروز چیکار میکردن؟ برای چی من ای خودی یک قشلق رفته آوردن؟ برای کی پولشون میدونن که ای ما پول کار میکنن، میدونستن که ای ما میخرن. هزار رحمت کلام برای آوره دستگیری کردنتون. نه که شما وقتی که من آوره بدین انا همه قبودین. حاضر ای پشت من چیزی من خوردن حق من خوردن انا همه قشده رفتیم. ما چی؟ ما موندم ماشیناتون علی شد ای پشت من رستوران شده دیگه کارو کنیم. پدر و مادر ما در دور یک قشلق زندگی کردیم. با کدومش دوشنبه 1 میلیون روبل برای خازبیک داد 1 میلیون برای بای عبدالرزاق داد. ما پرسیدم بهروزه گفتم بهروزی گفتم همون سما این خازبیک من در یوتیوب دیدم گفتم که همون سرپرستش برده دستش داد وای برای پدرش ماشین خرید. گفتم چی خرید؟ این عبدالرزاق کنی گفت که من در سیف محکم کردم. گفت یک روز برگردونده گفت به صاحبش میدم. مردم نمیفهمند ولی برای آن که گویا عبدالرزاق استادش را فروخته باشه. عبدالرزاق میگوید برآمده که
вай бародар мегӯяд раҳмат ба шумо ман мегӯд ягон касе нафурӯхтагам шумо мегӯд соҳиби мошинҳои нағз шудед мегӯд соҳиби ресторан шудед ман ҳаму афтам мондам мегӯд абдурозик гапи задагиш ҳамин ба худо қасам ки ба ҷуз ҳамун 90,000 хай як сум ним сум ягон кас метиядиша ҳаваи дигареша надидем рости гап дигар муносибаташон нағз буд абдурозик ҳама чиза фаҳмида меистод мисол ваё чӣ кор карастодин чӣ кор накарастодин охир ба абдурозик гуфт ки додо гуфт ман барои пули молни ман ҳамин номам бурумад бас гуфта истодагӣ буд охир ба дар арабистон рафта ҳамин кор ҳамин хел шуд сабабаш дар чӣ мебинед сабаби сард шудани якбора муносибати барону абдурозик сабабаш акун ҳамун сабаби дурӯғгӯӣ ваё агар дурӯғгӯӣ намекарданд мисол агар $1000 мегирифтааст мегуфтааст абдурозик мепурсидааст ки ака ин чанд сомон мешавад вай мегуфтааст 1000 сомон мешавад ё 700 сомон мешавад ҳамин хел мегуфтем охир абдурозик мефаҳмад ки вай $1000 ё $1,500 чанд пул мешудагиша мефаҳмад аз ҳамун сабаб абдурозик дилхунук шудам абдурозик вақте ки мебиёяд вай дар душанбе мактаб хонда истодааст бо мебиёяд бо инҳо ҳамин хел карданд ки ақаллан ҳар вақт мегӯм писарам ҳамон барон агӯ ки якта справка гирад аввал рафта аз мактаб аз ҳамун коллеҷ баъд давлатҳои хориҷа бибарад ман ҳамин дафъа иҷоза надода будам ки абдурозик мактабата хон гуфтам дар хориҷа чӣ кор мекунӣ чӣ фоида ягон пул кор накунӣ барои чӣ мерави хориҷа намонда будам ино бурданд мехел шумо фикр намекунед ки ягон кас абдурозиқа истифода карда айни ҳол истифода карда истодаасту иғво андохта истодааст шумо дар бораи не ягон нафар нест ки абдурозиқа иғво андохта ин масъала агар ки ба уҳдаи ман мебуд ман меовардам бо ҳамун барон бо қатъи ҳамун барон кор мекарданд фақат маслиҳат мекардем ин корро намекарданд ин барон худаш аввал якмин шуда дар расонаҳо абдурозик мара фурӯх гуфта аввал мара калҳоли вай нарафта буд ки абдурозик мана кидат кард гуфта вай ба паров пеша пешӣ ҳоли абдурозик қати вай мисол ҷангу ҷанҷол ё ин хел набуда пешо пеш чи ютуба хундам ки гуфтааст ки абдурозик мана кидат кард дар болош навистааст бо ҷавоб додааст ки албатта ки мо ҷудо нашудагим мо якҷоем худошон каранд ман ина намефаҳмам рост суҳбати шумои абдурозик дар бораи ҳодисае ки ахирон шуда гузашт чӣ хел буд гуфта метавонед абдурозик гуфт ки падарам мана фириб доданд гуфт ман гуфтам бачам кай ки мана арабо ҷавоб надода истодин гуфт ман гуфтам кай ки биёи ман меравам ман фирибаш ба кор надорам ман ба сум дар кор нема сума ба нам надидагам гуфтам ман ба сум дар кор не ман шумоно як муомилаи нағз қатӣ гуфтам боз якҷо мекунам абдурозиқа мумкин ягон ин ранги ягон саҳначами ягон спектаклми ба фикри шумо сохтосан намедонам умуман меган чорни пиар гуфтаги гап аст барои вай кардан мумкин ино дӯст бошану мумкин дӯст бошанду ҳамин хел бошанда мумкин яке ба ман бошад бо ман мебарам ҳамун қати беҳрӯз бо якдигараш якҷо фаъолият кунам вобаста ба ин қазия мо бо якчанд сокинони шаҳру деҳотии панчакент мусоҳибае орустем штавре ки иттилоъ доред дар шабакаҳои иҷтимоӣ байни барон ва абдурозик нофаҳмӣ ба миён омдааст ки тамоми аҳли мардуми тоҷикистонро ба по хезондааст шумо чӣ гуфтанӣ доред ман гуфтанӣ дорам ки ин муносибате ки байни барону абдурозик шуд хай байни уно худошон медонед ки ман мехоҳам ки дар охир ҳамин чиз ҳардушон сулҳ куну ошти шавану бо корашон давом диҳанд салом алейкум ман яке аз бинандагони канали шумо ҳастам ман намедонам барон гунаҳкор аст ё абдурозик беҳтар аст ки сулҳ банданд чунки дигар миллатҳо ба мо механданд дар охир муроҷиати шумо ба
бинандаҳо ба барон чӣ аст? Шумо чӣ гуфтан мехоҳед? ман ҳамчун падар гуфтанӣ ҳастам ки мехоҳем раҳмат ба барон барои дастгирияш, раҳмати калон, лекин байни миллатҳо ба ин як айб, ин корҳои мекардагишон як айб аст. ин гунаҳгора худо медонад, худованд худаш медонад ки гунаҳгор, ки бегуноҳ худаш медонад. муроҷиати ман ҳамин ба блогеро, бар журналистҳо, бар расонаҳо ки дигар мана сарама гаранг накунанд. хулосаи охир ҳамин ки мо агар абдурозиқ биёяд бо барон бо як ҷо мешинем, бо як муомила мекунем. рости гап айб аст я айб.